дунёро фаро гирифт. Албатта мо дар нақша дорем ва бо беҳбуд шудани вазъ мо ин корҳоро албатта ҳатман баргузор менамоем ва дар ин бора муовини якуми вазири фарҳанг Назарён Обид Одил барои шумо мушаххасан гуфта метавонад, ки қаблан шояд иттилоъ дид, ки қаблан баргузор шуданд ва чанд қадар чанд нафар. Ташаккур. Оиди баргузории фестивали байналмилалӣ гуфтушунидро дар ҳақиқат дуруст қайд кардем, ки соли гузашта дар Покистон ин масъала бархурдор шуда буд. Мо бо дигар театрҳои давлатҳое, ки бо мо ҳамкорӣ дорад, суҳбат доштем. Пеш аз ҳама омаду рафт ё иштироки ё ташкил кардани фестивали байналмилалӣ пеш аз ҳама садиро, яъне пандемия. Баъд масъалаи иқтисодиёт, инам азизам лозим аст, лекин бо вуҷуди он мо гуфтушунидҳо дорем. Он рӯзҳои фарҳангие, ки аз тарафи Тоҷикистон дар давлати Беларусия, дар Ӯзбекистон ва дигар давлатҳои ҳамсоя буданд, мо гуфтушунидҳо дорем. Ман боварӣ дорам, ки ҳамин мумкин соли имсол ё соли оянда, солҳои наздик, мо дар нақша дорем. Дорем, ки агар ёдатон бошад, фестивали театрҳои касби Наврӯз, ки ҳар сол 2 сол пас гузаронда мешуд, баъди он фестивали Парастӯ, ки мо соли гузашта гузарондем, бисёр хуб ва гуфтушунидҳо ҳаст. Лекин чодари хаёле, ки театри Лухтак аст, онҳо бисёр хуб кор карда истоданд. Имсол онҳо ҳам нақша доранд, ки ба таври аввал онлайн буд, лекин ба тавре ки дар шаҳри Душанбе ин озмун гузаронида мешавад. Ҳозир гуфтушунидҳо рафта истода. Барои ки мана театри Образцово омада рафт, бо якчанд театрҳо омада рафтам, аз хориҷа дидам. Ман фикр мекунам, ин қабул аст. Ташаккур. Хуб, ман ба иттилои шумо мерасонам, ки дастоварди хуби театри давлатии Лухтак шаҳри Душанбе дар ду марҳилаи асосии санҷишии ҳамкории фестивали байналмилалии театри Театр Фести Ҷумҳурии Булғористон бо ба тариқи маҷозӣ иштирок намудан ва сазовори панҷ номинатсия фестивал гардиданд, ки фестивали мазкур моҳи августи соли 2022, яъне ки доир мегардад. Салом алейкум, Беҳдуд Юсуфҷон ҳастам аз рӯзномаи Халқ Овозӣ. Саволи инҷон низ вобаста ба театрҳо аст. Чуноне ки маълум аст, солҳои охир таваҷҷӯҳи мардум ба театр андаке коҳиш ёфтааст. Лутфан мегуфтед, ки барои ҷалби бештари тамошобинон ба театр аз ҷониби вазорат кадом чораҳо андешида шуд ва натиҷааш чӣ шуд? Хоб, ташаккур зиёд. Ба иттилои шумо мерасонам, ки дар 18 театри касбӣ, аз ҷумла шаш театр дар шаҳри Душанбе, ҳафт театр дар вилояти Суғд, чор театр дар вилояти Хатлон, як театр дар вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон фаъолият мекунанд ва соли 2021 47 асари нав саҳнавӣ гардид. Аз ин намоишномаҳо, хуб, дар пойтахт 15 намоиш ва дар театрҳои музофотӣ 22 намоиш рӯи саҳна омаданд. Ман ба иттилои шумо эҳтиромона мерасонам, ки соли 2021 намоиши театрҳои касбиро 131 ҳазор нафар тамошо карданд. Албатта, мо дар ин самт чораандешӣ намуда истодаем ва бояд ба иттилои шумо расонем, мо дар нишасти хабарии қаблиам ба иттилои шумо расондем, ки соли гузашта театрҳои касбӣ, яъне намоишномаҳоро ба ҷуз аз бинандагон, онҳое ки ба театр шавқу рағбат доранд, ба тамошои намоишномаҳо аз театрҳои мо, тамоми Тамоми вазорату идораҳо кормандои давлатӣ бархурдор буданд ва бевосита ба намоишномаҳои мо ҳузур доштанд ва мо албатта дар ин самт чораандешӣ карда истодаем. Дар соли 2021 бо тавсияи Шӯрои бадиии вазорат ба иттилои шумо мерасонем, ки 10 асари драмавӣ ва 12 асари мусиқӣ харидорӣ гардид, ки онҳо 7 асарашон рӯи саҳна омаданд ва боқимонда асарҳои харидкардагӣ мо метавонем аз ҳамин сол яъне ки рӯи саҳна гузорем. Ва барои боз ҳам беҳбуд бахшидани фаъолияти театрӣ мо имрӯз кӯшиш карда истодем, ки табодули таҷриба байни театрҳое ки онҳо имрӯз маъруфу машҳур ҳастанд ва мо барои мисол овардан метавонем театри давлатии опера ва балети ба номи Садриддин Айнӣ, ки имрӯз аз тамоми аз он давлатҳое ки чеҳраҳои шинохтаву маъруфи самти операву балет даъват шуда истоданд, дар ин самт корбарӣ карда шуда истодааст. Театри Маяковский, театри Лоутия барои боз ҳам кӯшиш намудану рангинтару ҷалб намудани тамошобин кӯшишҳои зиёдеро ба харҷ дода истодаем ва мо дар нақша ҳам дорем, ки бо муқтадир шудани вазъ мо метавонем хуб барои табодули таҷриба дар Ҷумҳурии Қирғизистон аллакай гуфтушуниҳо рафта истоданд, то 20 нафар равона кардан барои он самтҳои асосие, ки имрӯз барои пешбурду фаъолияти самти театрӣ зарур ҳаст ва мактабҳои мусиқӣ, дар ин самт гуфтушуниҳо рафта истоданд. Ҳамкории хуб мо бо Федератсияи Россия дорем, хуб бо чанде халқ, бо Ҷумҳурии Ӯзбекистон албатта қайд кардам ва мумкин аз рӯзҳои аз моҳҳои наздик, аз моҳҳои март, апрел мо метавонем теъдоди 15-20 нафарро барои табодули таҷриба барои Ардашер Пайванд ҳастам, радиои Тоҷикистон. Муаллимат, якчанд соли пеш вазорат тасмим дошт, ки феҳристи либосҳои миллии мардонаро таҳия намояд. Ин тасмим дар чӣ ҳол қарор дорад ва чӣ шуд тасмим? Насиб расид ва дар мавриди либоси мардона вазорат айни ҳол корбарӣ карда истодааст ва баъди пурра мавриди айни ҳол корбарӣ рафта истодааст. Ман боз дорам. Барои харидории асарҳои саҳнавӣ, асарҳои мусиқӣ чӣ қадар маблағ ҷудо мешавад ҳамасола ва оё ин маблағ кифоя аст? Ва савол дигар ин аст, ки гуфтед, ки вазорат мониторинги баъзе муассисаҳои фарҳангии кишварро анҷом дода, баргузор намуда истода. Ин дар ҷараён аз рафти ҳамин ҷараён ба мо иттилоъ диҳед, ки чиз ин корҳое ки анҷом дода, масалан, аз баъзе муассисаҳои фарҳангӣ чӣ гуна аст? Ташаккури зиёд. Хуб, барои харидории асарҳо мо дар инҷо иттилоъ додем. Тибқи тавсияи Шӯрои бадиии вазорат барои харидории асарҳои мусиқӣ, ман агар иштибоҳ накунам, 58 000 ва барои харидории асарҳои драмавӣ 112 000. Муҳосибот ҳамин ҷо ҳастанд. 8000 барои асарҳои мусиқӣ ва 6 асаре ки харидорӣ шуда онҳо ба саҳна гузошта шуданд ва боқимонда асарҳо мо имсол метавонем онҳоро ба саҳна гузорем. Пешниҳод мешавад, ҳамон қадар вазорат харидорӣ мекунад. 7 асар пешниҳод мекунад, 3 асар пешниҳод мекунад ва ин бо назардоште ки агар аз шӯрои бадиӣ гузарад асарҳо. Вақте ки аз шӯрои бадиӣ гузаштанд, онҳо рӯи саҳна мешаванд. Ва ман ташаккур ҷиҳати дорад мо санҷишҳо мониторинг нишон дода истодааст, ки албатта вазъи воқеӣ мо намекунем, албатта камҷоягӣ бо мақомотҳои иҷроияи маҳаллии ҳукумати давлатии вилоят, шаҳру ноҳияҳо онҳоро бартараф созем. Мо мисол мегирем, агар барои як мисол овардан, барномаҳои давлатие ки қабул мешаванд, мутаассифона дар мақомотҳо маблағҳое ки барои иҷроиши сифр ё хос аммо нақшачорабиниҳое ки дар масраф мешаванд ва чорабинии асосие ки имрӯз намехоҳам онҳоро расонаӣ кунам, барое ки айни ҳол идома дорад. Намедонем. Метавонам ки дар соли 2022 ба рӯзҳои фарҳангии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар кадом давлатҳо баргузор мегардад ва аз кадом давлатҳо дар Ҷумҳурии Тоҷикистон? Имсол рӯзҳои фарҳанги мо хеле зиёд, як се-чорта кардем, лекин барое ки онҳо тасдиқи пурраи худро ёбанд бо вазъи эпидемиологӣ, хуб Исломии Эрон дар назар дошта шудааст ва баъд Ҷумҳурии Исломии Покистон. Ҷумҳурии Ӯзбекистон сурат мегирад. Инро албатта ман аз шумо худдорӣ карда, ман аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам, шумо дар ин бора метавонед баъдан ба шӯъбаи робитаҳои муносибатҳои байналмилалии вазорат ба Камолов муроҷиат намоед ва вақте ки тасдиқи пурраи худро ёфт, метавонед шумо аст. Инҷа зикр шудааст, ки 51 нафар аълочии дар соли 2021 51 нафар аълочии фарҳанги Ҷумҳурии Тоҷикистонро дарёфт намуданд. Меъёри тақдими ин унвон дар чи аст, ки масалан ин қадар шумораи зиёд аст? Дар арафаи ҷашнгирии 30-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон қарор доштем ва тибқи низомнома албатта бевосита қабл аз ҳама мувофиқ дар ин самт фаъолият карда, Ин заҳмату талошҳои онҳоро ба инобат гирифта, мо сазовор донистем, ки онҳо бар ҳамин нишонаҳои саристинагӣ, яъне онҳоро сазовор гардонем. Ва ҳамчунин дигар чорабиниҳои зиёди фарҳангӣ, озмунҳое ки баргузор гардиданд, бевосита ин шахсиятҳо дар онҳо, яъне ки иштироки фаъолона доштанд. Албатта, тибқи низомнома, вале ман қайд кардам он нафаре ки дар ҳақиқат сазовор буданд. Ва баъд баъдан боз шахсиятҳо бо мактубҳои қаблиам ки пешакӣ дар баррасӣ қарор доштанд, мо тасмим гирифтем дар 30-солагӣ яъне ки қадрдонӣ. Хуб, марҳамат. Нишастҳои хабарии зиёд ба фикрам дар пеш ҳастанд. Агар саволҳо набошанд, ман як эълон, ин барои расонаӣ карда нест, барои шумо хабарнигоро як пиёла чой карда ҳастем, шуморо даъват мекунем, як чойи гарм менӯшед, баъд ба нишастҳои минбаъдаи худатон идома медиҳед. Аз ташрифатон сипосгузорам. Ташаккур. Саломат.